ин яке аз таҷҳизоте мебошад ки барои истеҳсоли дучархаву аробачаҳои гуногун истифода мешавад. Хати пурраи таҷҳизот барои истеҳсоли маҳсулоти ниёзи кӯдакона дар коргоҳи Ариана Металлпласт насб гардидааст. Зеро дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ариана Металлпласт ки 4 сол инҷониб фаъолият дорад, барои кӯдакону наврасон, аробачаву дучарха ва дигар лавозимот истеҳсол мешавад. 130 нафар кормандон дар инҷо ҳамарӯза аз рӯи фармоиш маҳсулотро истеҳсол мекунанд. Корхонаи мазкур дар минтақаи озоди иқтисодии суғд ҷойгир мебошад. 80% маҳсулоти ин коргоҳ ба содирот нигаронида шудааст. Маҳсулоти мо асосан ба ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қозоқистон содирот мегардад. Асосан маҳсулоти хонум мо мехӯрдагиҳо мо ҳамин гранула, пластмас гранула ва металла мо асосан аз ҷумҳурии Хитой ворид мегардад. содироти маҳсулоти истеҳсолӣ ба давлатҳои дуру наздик аз минтақаи озоди иқтисодии суғд давоми 6 моҳи соли равон 41% боло рафтааст. Дар ин давра аз ҷониби субъектҳои минтақа 56,1 миллион сомонӣ маҳсулот содирот шудааст ки ин нишондиҳанда дар қиёс бо ҳамин давраи соли гузашта 16,5 миллион сомонӣ зиёд мебошад. Дар ин бора директори минтақаи озоди иқтисодии суғд зимни нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. Гуфта шуд ки то охири соли равон дар минтақа боз 4 коргоҳи нав ба истифода дода мешавад ки маҳсулоти он низ барои содирот нигаронида шудааст. 4 корхона аз Апазитекс баромаданд сафаи сухпактиваст кӯҷам достон давомаш селини шеҷа мешавад. ин фақат ничои қалонҳаш бутона сетона сесони сомокейс ин дар ҷои шири кристалмазар бинош бошири ин бояд афурдачои замона чармин ва гӯзакои мактаби бояд бурад. ин 2 сол боз биношам тайёр таҷрибашам бошири лекин ҷаҳаз кардонест ки ин сарваригояш асосан хитоиро мебошад ва тоҷико ин бам инженери хитои дар кор мудирус таърихи видео гавлатачон ваъда кардам моҳи сентябр хитоиро мебурад ахти бумона мардумият дар синаб шудан ҳамин мо агар тунан ваъда шуд моҳи сентябр таҷриб мутақаддир 100 ҷои пули бошад 18 кас бояд бёд ҷампласт чорон корхона инам бинош тайёр ям таҷрибаш воридши қисман воридши аз ширкати туркия аст пура туркӣ меоид ба истеҳсоли принсои пластикӣ принсо аст. дар минтақаи озоди иқтисодии суғд аз 30 субъекти ба қайд гирифта шуда 18 ададаш бо фаъолияти истеҳсоливу сохтмонӣ ва хизматрасонӣ машғул аст. дар баробари ташкили коргоҳҳои нав дар минтақа шумораи ҷойҳои корӣ низ бештар гардида истодааст. айни замон 783 нафар дар минтақа бо кор таъмин мебошанд. барои таъминоти занон бо ҷойи кор дар коргоҳҳо аҳамияти махсус дода мешавад. масалан дар коргоҳи истеҳсолии арчамебел баробари мардон зиёда аз 100 нафар занон низ бо кор таъмин гардидаанд. 7 сол мешавад ки дар ҳамин соҳа кор мекунам. соҳем ки мо дар ин соҳа кор мекунем даруду тирезаҳои замонавиро истеҳсол мекунем. шароити кори мо муҳайё мебошад. ду вақт бо маҳсулоти ширӣ таъмин мебошем. хӯроки гарм, нақлиёти мусофирбар, маоши хуб. маҳсулоти истеҳсолӣ аз минтақаи озоди иқтисодии суғд асосан ба давлатҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Олмон, Ироқ, Туркманистон ва Туркия содирот мешавад. гузориши Уғлой Раҷаб ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.